рафта муроҷиат бикунанд ва дар дарсҳо агар хутон тоқа бошен ҳамон барои хутон месупоранд. тамом. аз шо мефаҳмӣ реестр ҳуй шудай. ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат гӯш кунед. бародарое ки мехоҳед донистанд аз Федератсияи Русия депортатсия дорен ё ки надорен, номраи WhatsApp мебарояд бинависонен, суҳбат кунем қадшон ва проверка кунем паспортотона. мавзӯи асосии имрӯзаи мо. мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳрвандони кишварро ба дарсҳои омӯзишии ройгон барои супоридани имтиҳони забони русӣ, таърих ва қонунгузории Русия даъват кардааст. намояндагии Вазорати кору муҳоҷирати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия рӯзи 3 июн гуфт, ки дарсҳо дар марказҳои машваратӣ ва омодагии пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатии хадамоти муҳоҷират дар шаҳри Душанбе гузаронида мешавад. ба гуфтаи ин ниҳод, хоҳишмандон имкон доранд рӯзҳои сешанбе ва панҷшанбе ба ин марказ дар кӯчаи айни 121 дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад, рафта муроҷиат бикунанд ва дар дарсҳо иштирок бикунанд, то ки таърихи Федератсияи Русияро ва донистани забони русиро хуб аз худ кунанд, барои имтиҳон супоридан ягон мушкилӣ накашад. ва фаромӯш накунед, ки ин дарсҳоро барои шаҳрвандон ройгон пешкаш кардагианд. ба навиштаи манбаъ, дарсҳо дар рӯзҳои сешанбе ва панҷшанбе аз соати 9 то соати 12:00 абед давом карда, барои иштироки довталабон бояд шиносномаи худшона қатишон бигиранд ва ба кӯчаи айни 121 рафта муроҷиат бикунанд. ибода як информатсияи нав бигем, ки як плюс барои нафарҳое ки мехоҳанд ба Федератсияи Русия сафар бикунанд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунем. аслам нависондай. салом акаи сорбон. чӣ хел қатид ҳамсӯҳбат шавем? лична қати худат гап задани омад. номерота менавистӣ. хоб нафарое ки мехоҳем бо ма суҳбат кунем, ман метавонам ки инстаграми худам пешкаштон бигардонам. ҳамҷода номаш мебарояд, метавонем бидурен дар ҳамон инстаграм бинависонем. худо хоҳад смсҳоро ки дидем ҷавобтон мегардонем. як нафари дигар нависондай. салом акаи сорбон. мегуфтем ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шудагӣ ҳаст ё ки не? бале, тақрибан 2 ҳафта зиёд шуд ки тамом шудагием. як нафари дигар нависондай. ассалому алайкум бародар. ман дар Россия хизмат кардагӣ бошам, дар Тоҷикистон хизмат мебаранд? Не, нафарҳое ки дар Федератсияи Русия хизмат кардагӣ ҳастен, дар инҷа аллакай озод ҳастен. муҳаммад нависондай. ассалому алайкум ака. вақте оилама Россия биёрам, гости 3 моҳ пас роӣ кунам Тоҷикистон, чанд қапас бо метавонам оварда. нафарҳое ки ба мигратсиони картаи гости аз Россия мебироем, тибқи қонун агар ба назар бигирем, баъди 9 моҳ ҳақ дорем ки ба Россия бироем боз. як нафари дигар нависондай. салом акаҷон. мебахшед ҳозир мешад ки гости равем Екатеринбург. бале, тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия метавонем ки бирем гости. ҳоҷӣ нависондай. салом. агар зану фарзанд дар Россия набошад, ҳамин ба ҳам пардохт мекунем? Не, пули пардохт кардани патент аз ба ҷои зану фарзанд дар ҳолате мебошад, ки агар шумо оилавӣ Россия биред, агар хутон тоқа бошен, ҳамон барои хутон месупорем. тамом. салоев нависондай. салом ака. дар бораи рӯайдӣ камтар маълумот медодем. мо дар ин масъала видео кардагӣ ҳастем тақрибан 10 рӯз пеш, вале агар боз дар кортон бошад, фикротона дар комментария бинависонед. мебинем мақсад талабгоро бошанд, баъд насибо видеои алоҳида мекунем, мефаҳмонем. як нафари дигар нависондай. салом ака. ман Москва рафтам, бесабаб гардонданам, 3 моҳ бестам. бирам мешавад? баъзе вақтҳое мешавад ки ҳамин бесабаб ки гардондам, боз 1 моҳ пас ҳам метавонем бирем, лекин баъзе вақтҳое ҳастанд ки боз дуюмборарам метавонам бигардонам. як нафари дигар нависондай. ягон гаптон рост нест. ҳар чӣ менависӣ мардум дарояд барои просмотр. ман ҳамин просмотри туборино безорам. просмотри шумо мада ягон фоида надорад. баъзе нафаре ки ақли хуб дорад ва мафкураи хуб дорад, вон мефаҳманд ки каму беш ман мехоҳам барои мардум хизмат кунам, ягон навигариро бифаҳмонам. баъд ин ҳамин тубори бесаводо медонед, ягон фикрҳои ҷазир ғализи худтонро баён мекунед, ки
این چیز مقصد ما را یگان خیلی مانع نمیکنه برای ویدیو کردن یا نکردن. یک نفر نویسنده رئیس کرده باشی تاجیکستان بره، از چه میفهمی رئیس رو هوشیده، همون میفهمی پرویرکا میکنی نامتا نازیمов نویسنده، بعد چی میشه 5000 سپاری رجیستراسیا شد یا سالا میکنم پاتنت از بجای اویلت سپاریدن هر ماه. من مثال آوردم که 5000 میسپاری. اگر در یگان شهر باشه که نرخ پاتنت 6000 باشه تو 50% اون رو میسپاری، یعنی 3000 میسپاری. در یگان شهری که 20000 روبل باشه تو 10000 میسپاری. همین را خوب به نظر بگیرید. ویدیو دینگی را حتما تماشا کنید. فرزانه نویسنده: السلام علیکم اکای صاحبان، ما در مسکو حاضر اگر تاجیکستان رویم بعد یک ماه میتونیم بیاییم، یگان پرابلم نمیشود. به یگان پرابلم ببروی نه. پرابلم گفته چی را در نظر داریم؟ قرضدار نباشی، شتراف نداشته باشی، دکومنتات ساز باشن. CF نویسنده: سلام علیکم برادر، امیدوارم سازی خوبی. یک سوال داشتم. از البته کرونا قرضدار باشی میتونی به روسیه سفر کنی، میتونی سی معلوماتی بیشتر میدونی. یک گپ برادر عزیز که زالاتای کرونا اگر شما را در سود نداده باشن شما را زپرید نمیکنن. همین چیزا که شما اگر بدونید که در سود داده باشن زپرید شدگی هستید. سفینه نویسنده: سلام علیکم اکل، من 5 اکتبر 1999 مرا میبرن ارمیا، همین نویابردا. خدای حساب که همچنین که 27 ساله نشیده باشی اگر بله میبرن. مولایف نویسنده: реклама кардан шахса дилгир мекунӣ. маъқул удасе тамошо накун, бигзаронш. Як нафари дигар навишонда: салом акаи Соломон, яка писар ба хизмат даъват мешавад ё ин ки не? Дар ҳамин масъала камтар равшанӣ меандохтӣ. Мегӯянд қонуни нав шуда яка писарҳоро мебаранд. Не, ба қонунгузорӣ ягон тағйиротҳо шудагӣ нестай ва яка писарҳо аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. Зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. خداوند همه ما و شما نگهبان باشد.